салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канали мо барномасоз тв. хуб бачаҳои азиз, ҳамаи шумо намастият метем ки канала нав кушодагием. хулоса ки ягон настройкаош хуи нестай, не монетизатсия, не сообщества, не мисол дигарош ҳамаша айнол сар мекунем. кадоме ки мисол ният дорад дар ютуб конкретни кор кардан, сум кор кардан, канал доб нашен, ҳамаша видеора пай дар пай кардан нишон метавонем иншоалло. хуб ирӯз бояд чикор кунем? мавзӯи ирӯзамон мешава, мисол ман подписчик дорам, подписчикамо мегирам, скрипт мекунем бо воситаи чи? Бо воситаи телефон. бисёр вақт бачаҳо азоб мекашанд, тавассути компютер кор мекунанд. мо фақат телефон хати кор мекунем. бояд чӣ хел кор кунем? пешаи ҳама нишон метавонам ман чанд подписчик дорам. нигоҳ кунем бачаҳо, 22 подписчик дорам, 2003 просмотр дорам общий. барои чӣ кор мекунем? мебурам айҷа, рост хром медроем, ҷа менависем YouTube PK YouTube, ҷа PK ҳаст, YouTube PK медроем. хоб выход в YouTube мекунем, толко хром. хоб баъдан чӣ кор мекунем? дар инҷа медроем. хоб творческий студия дохил мешем. хоб баъдан чӣ мешавад? дар инҷа се галочка омадагиай, галочкаро зер мекунем. ана инҷаро нигоҳ кунем бачаҳо, монетизатсияво намоди монетизатсияро медорам, чанд подписчик дорам, чанд қадар соат просмотр дорам, 20 подписчик дорам, 36 соат просмотр, қадар нестам. хоб баъдан боз чӣ кор мекунем? поён медроем, ҷада настройкаро зер мекунем. хоб опшинево каналро дохил мешем, расширен настройка. инҷа омадагиай чи? хоб короче число подписчиков показать количество подписчиков на канале. мегирем ира галочкаро мегирем, сохранить зер мекунем, автоматик мешавад, подписчикои мо скрипт мешавад. хоб бояд чӣ кор кунем? медроем бoriga YouTube подписчикои скриптаи марҳамат бачаҳои азиз. видео кадомеда маъқул шуда боша, агар лайка бижақем, кадомеда маъқул неста дизлайка бижақем бачаҳои азиз. ай шумо чӣ меравад? я лайк. бачаҳо гуфтамонем ки дастгирии шумо пешравии кори мо аст. боқӣ дар амони худо бошед. видеоҳои дигарро мунтазир шавед.